тамошобинони муҳтарам, ман бисёр шодам ки ин лаҳзаҳо метавонам ба шумо як ҳамватанамон Гулчеҳра Одинаеваро аз вилояти Москав муаррифӣ кунам. Гулчеҳра аз солҳои 2000 дар вилояти Москави Русия зиндагӣ мекунанд ҳамроҳ бо хонаводаашон. Аз як хабарнигори телевизиони Мир дар Душанбе ҳоло ба мавқеи сардабири нашрияи Луховицкии Вести дар ноҳияи Луховицкии вилояти Москав расиданд ва хабари охиринашон аз онҷо ин аст ки ҳоло мехоҳанд узви палатаи ҷамъиятии вилояти Москав шаванд ва ин таҷрибаи дуюми он кас хоҳад буд. Дар робита бо ин мо Гулчеҳраро пои суҳбат кашидем. Гулчеҳра, салом. Ассалом. خب بگویید که چطور شد که شما بعد از اینقدر کار، اینقدر تلاش و زندگی در ولایت مسکو حالا میخواهید که تا اندازه به یک فعالیت سیاسی و جمعیتی در روسیه بپردازید؟ Hozir dar viloyati Moskva o'zligi dar palatai jamiyati jarayon дорад. Man dar on ishtirok mekunam. Барои он ки дар палатаи ҷамъиятии соли пешина ман иштирок мекардам ва хеле саволҳое ки ба ман ҳамчун ба журналист медоданд шаҳрвандои ин ноҳия, ман аз тарафи худ онҳоро ҳал мекардед? кӯшиш мекардам ки ин саволҳоро ҳал кунам. шумо дар Тоҷикистон ба унвони хабарнигори телевизиони Мир кор мекардед. соли 2000 талош кардед ки ба зиндагии беҳтаре даст ёбед, Тоҷикистонро ҳамроҳ бо хонаводаатон тарк кардед ва ҳоло ба чунин як мартабае расидед. ҳамеша аз рӯи ихтисосатон кор кардед дар Русия, вале на ба ҳар як ҳамватани мо даст медиҳад ки аз чунин як роҳе убур кунанд ва ба чунин мартабаҳо даст ёбанд. Ман пеш аз тарк кардани ватан хеле фикр мекардам, чунки дар Россия мо ягон шинос, ягон авлод надоштем. Барои ҳамин омадем, агар русика дигар занам, пустое место. Ягон кас моро инҷа ба интизор набуд. Духтарчаҳом майда буданд, як 2 имаш 4 сола. ҳамватаноне ки мисли мо буданд хеле зиёд буданд. ба фикри ман дар барои ба по хестан, барои ба орзу расидан аз ҳама муҳимтараш, аз ҳама асостараш ин меҳнатро дӯст доштан аст. Чунки омада ба ватани бегона мо ҳамо нақс мефаҳмем, чӣ хел моро интизор мешуданд, чунки байни ҳамватанони мо бисёр одамоне буданд ки аз Тоҷикистон омада и дар Россия надонистани қонунҳо, надонистани урфу одатҳои инҳоро надонистани ҳамин забонро ба мушкилиҳо душвор мешуданд. Аввалаш. Дуюмаш намефаҳмиданд ки дар ин ҷо тамоман дигар талабот аст. Барои ҳамин ба ҳамин хел ҷавонон, ба ҳамин хел одамон нигоҳ карда моро ҳамин хел вохӯрданд, қабул карданд. Бале. Да, барои ҳамин мебинед, ҳамаи ҳаминро дида ман пеш аз ҳама мондам мақсад ки ман бояд нишон диҳам, ман бояд фаҳмонам ки халқи тоҷик халқи ба маданият аст. халқи бо таърихи қадима дорад. барои инро фаҳмондан албатта ба ман душвор набуд, чунки ман забонро медонам, чунки ман маълумоти олӣ дорам
Чунки ман дар Тоҷикистон дар телекомпанияи Мир кор мекардам ки ин алоқа бо Россия дошт. гулчера ҳоло агар ҳамватанони мо ҳамин муҳоҷирон ҳамин нафароне ки ба кӯмак ниёз доранд ба назди шумо вақте муроҷиат мекунанд мераванд, шумо ба онҳо кӯмак мекунед? Мекунам. масалан бо кадом мушкилоташон ба шумо муроҷиат мекунанд ҳамватанони мо? Ёрдам метиҳам кае ки бо ман муроҷиат мекунанд дар бораи пур кардани корти мигратсионӣ. Бале. Ман ҳамчун тоҷики ҳақиқӣ ҳастам ва бисёр хеле дар ин масъала рости гап гуфтаниҳои зиёд доред яъне? гуфтаниҳои зиёде дорам, чунки бисёр хуб мешуд агар дар Тоҷикистон пеш аз фиристондани ин бачаҳое ки ба Москва мебиёянд, ба Россия мебиёянд барои ёфтани зиндагии худашон, барои кор, албатта дар ватани худашон 3 моҳ намедунам ним сол бошадам, курсҳое ташкил карда шавад ки ин ҷавононе ки ба инҷа мебиёянд донанд куҷо ба рафта истоданд, дар ин ватан чӣ хел қонунҳо ҳаст, чӣ хел урфу одат ҳаст. Мо мебинем ҳар рӯз манам як ноҳияи моба аз баҳор сар карда ҷавонон бисёр мебиёянд. Надонистани қонунҳои инҷа дар қонунҳои Россия дар ба ё хеле мушкилиҳо мебиёрад. бале. ташаккур ба шумо Гулчеҳра Одинаева, сардабири нашрияи Луховицкии вести дар ноҳияи Луховицкии вилояти Москав, як ҳамватани мо ки аз 14 сол пеш аз Тоҷикистон рафта ҳоло дар Русия зиндагӣ мекунанд ва мехоҳанд бори дуюм узви палатаи ҷамъиятии вилояти Москав шаванд. Мо ба шумо муваффақият мехоҳем ва умедворем ки дар ин интихобот пирӯз шавед ва воқеан ҳам барои худ ва барои ҳамватанонатон ҳам як саҳме гузоред дар ҳал шудани мушкилоташон. Саломат бошед. Раҳмат.